It's great to be here in Tajikistan. This is the first time a British Foreign Secretary. дар ин ҷо, яъне дар ҷумҳурии Тоҷикистон будан бисёр хуб аст. ин бори аввал аст ки вазири корҳои хориҷӣ, иттиҳод ва рушди Британияи Кабир ба кишвари шумо ба муддати тӯлонӣ меояд ва дар ин ҷо будан шараф аст. бо президенти шумо мулоқоти хеле хуб доштем. мо дар бораи он суҳбат кардем ки чӣ гуна мо якҷоя кор карда метавонем то робитаҳои тиҷорӣ афзоиш ёбад. дар самти тавлиди энергияи сабз, гузариш ба иқтисоди сабз ва татбиқи лоиҳаҳои вобаста ба пешбурди иқтисоди рақамӣ ҳамкорӣ кунем. хеле як мулоқоти таъсирбахше буд, оғози умедбахши ҳамкориҳои нав. дар лоиҳаҳои бузурги экологӣ ки шумо онро дар кишвари худ доред, дар масъалаҳои сиёсӣ, иқтисодию тиҷоратӣ, фарҳангӣ ва гуманитарӣ низ имкон дорем ҳамкориро густариш бахшем. метавон як фонди сармоягузорие ташкил кард. барои дастгирии тиҷоратҳои хурд метавон фонди алоҳидае барои сармоягузории сарсабзии иқлим таъсис дод ва метавонем омӯзандагони забони англисиро дар мисоли ҳар як устод ва шавқмандони забони англисӣ дар Тоҷикистон ва дар умум миёни кишварҳои Осиёи Марказӣ тарғиб намоем ки онҳо метавонанд ба воситаҳои лоиҳаҳо ба марҳилаи нави рушд шарафёб гарданд. бори дигар аз ҳузурамон дар Тоҷикистон хушнуду ифтихормандем. мо бар ин ақидаем ки ҳамкориҳо бо Тоҷикистон дар соҳаи иқтисоди сабз, маблағгузории сабз ва соҳаи иқлим бояд бошад. зеро дар вазъияти мураккаби тағйирёбии иқлим чунин лоиҳаҳои бузург ба мисоли нерӯгоҳи барқи обии Норак ҷиҳати интиқоли нерӯи тозаи сабз аз ҷумла аз Осиёи Марказӣ ба Осиёи Ҷанубӣ баҳри кам кардани истифодаи ангишт ва коҳиши газҳои гулхонаӣ нақши бориз дорад. британия мехоҳад чунин лоиҳаҳои бузурги гидроэнергетикӣ истеҳсолкунандаи энергияи сабзро дастгирӣ кунад. ман фикр мекунам ки боздид аз дуюмин бузургтарин сарбанд бисёр ҷолиб буд. бахусус шоҳиди фаъолияти тӯлонии он гаштам. мо мехоҳем ки чунин лоиҳаҳо зиёд шаванд, алалхусус ба монанди лоиҳаи Каса ҳазор, зеро тавассути он Осиёи Марказӣ ҷиҳати интиқоли нерӯ ба Осиёи Ҷанубӣ кӯмак мекунад. ин барои он муҳим аст ки на танҳо ҷиҳати афзоиши даромад аз содирот ва таъмини ҷойҳои корӣ дар Тоҷикистон, балки он баҳри коҳиши вобастагӣ аз корхонаҳое ки аз ангишт истифода мебаранд дар Осиёи Ҷанубӣ ва ҳамин тариқ барои коҳиши газҳои гулхонаӣ мусоидат мекунад. таъсири манфии тағйирёбии иқлим ҳам ба минтақаи шумо ва ҳам ба минтақаи Осиёи Ҷанубӣ зиёд аст. бо назардошти обшавии пиряхҳо ва дигар мушкилоте ки шумо бо он дар ин ҷо рӯбарӯ ҳастед. ҳамзамон шумо ҷузъи калидии ҳалли ин масъалаед тавассути тавлиди нерӯи сабз ҳам барои худ ва ҳам барои дигар кишварҳо ва барои мо дидан аз ин лоиҳа шавқовар аст. ҷиҳати дарёфти роҳҳое ки тавассути он Британия метавонад кӯмаки худро расонад. Come and see it and to see what Britain can do to help. Thank you very much.